ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд мошинои навнав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунин мошиниҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp экранда роикаем дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навори чӣ мошин роя кардан, чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб ҳастаи Daewoo Nexi роя кардан, ки бо нархи арзон сирос шуданд. Мерседесҳои сечка объёмӣ ва сечкаҳои простои ҳам ҳастаи бо нархҳои арзон. ВАЗ 2106 бо нархи арзон. Гурзавои Газель, Opel хетчбек дутаи дигар бо нархи арзон. ҳастаи Hyundai Porter ВАЗ 21014 дӯстони азиз. ҳастаи великои фурӯшӣ 12 сафкаш арзон. ҳастаи Toyota Camry 2 Америка дӯстони азиз. ҳастаи Opel Sedan ва Caravan хетчбек ва ҳастаи Toyota Yaris, Toyota Belta ва Toyota Corolla D3 ва дигар мошинои ки аз территорияи Россия ва территорияи Тоҷикистон нархҳои арзон кардем ҳастаи. ҳам мошинои мақсад ки боркаш, мошинои майда ва мошинои советскӣ ва дигар чизҳои лозимӣ. хоб ва курси имрӯза бошад 116 сом дӯстони азиз. мо бошад навора сар мекунем, маромад рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки сирошнаи Toyota Corolla D ҳастаи ки полни худ се кадагӣ. дурун берун бампер ҳама се кадагӣ мошинча сайстани зури бад. соли 2006-2009 сол ҳастаи ки суичфориш газ бензина, гази евро 4 дорад. Краскаш умуман кор надорад. мотори 1.6 экономи варианти экономи сайстани зури бад. хоб коробкаш тон аз автоматай мошин беҳтарин ҳолатда. хоб 7 моҳи дигар танировка дорад, 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардаги краскаш нав, ягон сарапина, ягон кор надорад. 4 та баллон пачка. хоб баллон пачка ва инчунин мақсад ки чизои дамкара пампкара ҳама чизи комплект ҳастаи ва чихоли сиёҳ задага аст. салоншам тоза хай бо ягон химчиска барои ихтон ягон исусу ягон мели расход ба дил ихтон мекунед. хадавоишам кардагӣ 4 та электропакет, задни камера, монитор ҳама чиз дорад. дӯстон аз мошинча хай тайёре фақат мегирӣ ҳай мекунӣ ягон ҷое ки маъқул шуда шуд барои ихтон мекунед. хай нархҳои равида шумо чӣ хел қиматай. ин мошин дӯстон мақсад дубайя бепрекидкай аз сайстани зура мақсад ки безадагия дӯстони азиз мошин дубайи ди секадагия полни. хоб нақша мега 78000 мегем бо муомила мега мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухта дӯстони азиз. на видеои пурраш мошин дар шаҳри Бухта нархи мошин 78000 сомон мега мақсад ки муомила дорад. ҳамин нархи як асраҷи дӯстони азиз мақсад як Sedan як чира 50000 мега асраҷира гуфти гапо 70000 мегаан. нархи асраҷи Toyota Corolla 3 мегирид танировкадор ҳама ҷош кор мекунад кондитсионерам дорад. марамад шахсоне ки мехаред сирошнаи занг занед. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи Caravan светои сафед сирошна. Opel Caravan соли 2006-1997 ҳастае ки суичфориш газ бензина, мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза. дӯстон аз ҳуҷҷатҳои мошин мега то охири сола. баллонош мега 70%, хадавош мега 100%. хоб баллонош хай нав, салон тоза, свети сафед. нархи мошин 27000 сомон гуфтесиян. боз мақсад ки муомила дорад. хай якдудиш хеле камка сарапина дорад ва дил ихтон бо мекунем. мошин дигар хеле қадди қоматаш соза. нархшам қимат нест. 27000 сомон бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. хоб рақамҳои телефони соҳиб шумо мондагааст. рақамҳо ҳам кор мекунанд. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. ҳуҷҷат дорад, утул дорад, баллон 70%, хадавои 100%, алиш намеша то қас суми холия. марамад шахсоне ки мехаред занг занед, маълумотои пурра ба аниша аз рақамҳошон гиред. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорем, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан, хоне ки реклама карда, дар рақамҳои болобуда 2020 и WhatsApp мо дӯстони азиз, шахсоне ки ягон чизи фурӯшӣ доред, сурат маълумотро роя кунед, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D Америка соли 2006-2008 сол ҳастае ки суичфориш бензина, объём мотораш дӯстони азиз 2.4 ҳастае, коробка автоматай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробка автоматоне, салоншам тозака, светои сафед. мошин як 6-7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастае, баллонош нав ҳастае, краскашам соз, хай кондитсионердор бо кор мекунем, аниқ мекунем. ва нархи мошина мега 77000 сомон мега бо муомила мега мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухта дӯстони азиз. нархи мошин 77000 сомон, ягон сум муомила мешавад, мақсад ки дар назди капоти мошин муомила мешавад дар назди капоти мошин. хоб рақамҳои мегафони соҳиб шумо мондагааст. шахсоне ки мехарем маълумоттон аз маълумотҳои бештар ва аниқша аз ҳамин рақамҳо гирем.
ва як дигар нагуфтан он ки шахсоне ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошен, нависен ки чӣ маркаи мошин дар кор то чанд сомона аз куҷо боша шумо нависен, мо албатта ки аз фурӯшондаҳо мо дар бисёр рӯй мекунем, мо ҷудо карда баҳри шумо ҳамон гуфтагитона пешкаш мекунем. Дӯстони азиз, хоҳиш ки дастгирӣ кунед, лайкотон назанед ва навори моро дар рафиқотон ҳам сикаша подписааш кунед. мегзарем ба чорум великои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, великои фурӯшӣ ҳастае ки бо дастафкам дорад великои корейскаи бева ине ки 69 зурай. Размерои ай майдаш, ай размерои хурду мақсад майда то размерои калонша ҳастай. Нархушон дӯстони азиз 450 сомон, мисол 500 сомон, 350, 750 ҳам хел ҳастай. Бо дигар намуд вариантоша ҳаста, шумо дар ҳамин васафшон нависед ва шумо дар суратоша бо рӯй мекунад. Бо мақсад ки аки дар инҷа ҳамаи суратҳоеро монда намешавад, бо дигар вариантошам дорам. Бо инчунин дастафкам дӯстони азиз мекунам. Агар адресро нагӯем, шаҳри Душанбе 7 километр, рақамо мегафони соҳибшон рақамо кор мекунад, дар рақамо WhatsApp, имо, Telegram ҳама чӣ пайваст доранд. Чӣ хеле гуфтум великои корейскаи бева дӯстони азиз ай хитоида беҳтарин аст, мақсад ки долгаштани мақсад ки хела хизмат мекунанд. Бо ай нархҳои гуфтагишон бо ягон сум скидка мекунанд ва дастафкашам мекунанд. метавонед рақамошон дар шумо тамос гирифта бо маълумотҳои пурра аниқша аз худашон гирем. Бо дигар намуд вариантҳои бисёр великон дорад ки метавонед ки шумо нависед, суратша ба шумо рӯй кунанд, бо тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки Toyota Yaris, баъзеҳо Toyota Belta мегӯянд. Ин мошине ки бе перекидкаи совместни Америкаи Канада. Дӯстони азиз, ин мошин совместни Канада шуд Америка дохил мешавад ки безадагӣ меянд. Дӯстони азиз, Канадан бе перекидка, бе ягон камбудӣ. 2011 сол. Сӯзишвориш бензини холӣ, мотори 1.5 литр, коробка автомат, сайстани мошин дӯстони азиз беҳтарини бадай. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка дорад, утилизатсия кардагӣ, 4 та баллон пачка, запаска, дамкрат, ҳама чиз комплект ҳастай. 4 та электропакет, обогрев сидени дӯстони азиз, монитор, задни камера, мултирул, обшин мошинча ҳама чӣ дорад. Монитор дӯстони азиз вообще зури бадай, самбуфорёшам хеле системаи музикашам зури бадай. Хоб дӯстони азиз, ҳамин мошина рост дига мегӯяд қариб ки мода мега 80-90 галилага мега, не ки мошина мега хай сум дар коршта. Мошина як муомилаи хуб кати метавонед мега, мошини бо баракат, бо мақсад ки мошини семини зурай, мошини якдаста. хоб мошин мегӯяд қимати кад баъд галилага дӯстони азиз, рост дига ягон муомила кардан метавонед мега, мошинда ягон расхода мекунед. нархи мошина ҳозир 78 000 сомон мондиян, аки бисёр не камтар мегӯяд арзон мекунед. агар хоҳад мега давенес метавонед, хоҳад генерали, хоҳад давенеси простой, хоҳад яъне синят карда, яъне ки тоза карда мегӯяд метавонед. мошинда ягон расход мега, мошин 5-6 литр расход дорад. марама дар шаҳри Бухтар, рақамошон мегафон, барома занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае дӯстон ки дар кузифи хечебе гидем хеле светоб дай бухай аниме танировка ба фикр надорад. соли 46-1995 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи, мотори 1.6 литраи, коробка механикаи мошин мега дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои престиж, дискаҳои паук мегӯянд дӯстони азиз, 4 диска, 4 баллонҳои ҳолати миёна, яъне ки зурбани 60-70% дӯстони азиз. хоб танировка ба фикр надорад, хай бо дигаша аниқ мекунед. нархи мошина мега 34 000 сомон гуфтесиян, боз арзон ва муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ёбон дӯстони азиз. 34 000 сомон муомила савдош дар назди капоти мошина. оиди мошина ягон савол дошта бошед, ягон маълумотҳои иловагӣ дар рақамҳои поёбда ҳастанд, мегафон, рақамҳои WhatsApp, занг занед, маълумотша гиред. лайк занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, ВАЗ 21014. мошини советскӣ ва чӣ хеле ки дар километра хоҳиш кардем. соли 2014 сол ҳастае, сӯзишвориш бензинаи, моториш 1.6 литраи, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега мотор, коробка мега ходовош мега 100%, 4 баллони нав мега дорад дӯстони азиз. хоб центр аз аммо утилизатсия хаям хечо доштае. лабаҳои ақиб мега танировка дорад, ҳуҷҷатош неки бучтагия. нархи мошина мега 21 000 мега, бо камтар арзон мегӯяд мекунем. мошини қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, тоқа суми холия, алиш палиш танировкаи ақибош будай, леки документҳои худош уже бучтагия. рақамо мегафони соҳибшон мондагаста, шахсоне ки мехаред занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз рақамо поёбда гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Porter, мошини боркаш. соли 2002 сол ҳастае ки коробкаш механикаи, сайстани мошин мега нахдуай. хоб 4 та баллон мегӯяд 70% дӯстони аз, сайстани мошин мегӯяд сол ҳастае, омада мегӯяд аз пеш бинед. нархи мошин мегӯяд 46 000 сомонӣ ҳастае, бо ягон сум муомила мешавад.
мошин дар шаҳри Душанбе, рақамҳои мегафонии соҳибшон мондагӣ. шахсоне ки мехарем мараман занг занед. Одамое ки мошинои боркаш дорем, мошинои майда, хона, замин, квартира, чизе ки набошад, мо рекламада мегузорем. марамат сурат ва маълумотша, адреса, нарх навоша дар рақамҳои васоити мо рӯй гирем. мо фурӯшда рекламада мегузорем. хоҳиш дӯстони азиз ки лайкора зани, лайкотон сустай, лайкора зани, аввалу охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум газели фурӯшӣ. газели фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки гурзавои газел соли 46 2008 сол. коробка механика сайсиянеш мегӯяд нахадва дӯстони азиз. ҳуҷҷатош мегӯяд як моҳи дига мегӯяд мондагият дӯстони азиз. хайр мақсад буд мешавад. ҳамин хел балонша ҳолати кория мошин мегӯяд нахадва. нархи мошин 40 000 сомон монди аз соҳибшон. боз мегӯяд савдо муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. гурзавои газел 40 000 сомонӣ. дӯстон азиз рости гап мошина маълумотош ками бад астае. кадомтон ки мехарен бо мақсад ки занг зада маълумотои пурраша гиред. боз як чиз кадомтон ки дар навори мо мошини маҳқулитона ки наёфтаи нархи навошро ки сайсиянаш яки адреса наёфта чи маркаи мошин дар кор аст, мо дар видеои пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астае дӯстон. бояд тайга астае Opel Astra F дар кузифи хечбек. соли 46 1994 астае ки сӯзишвориш газ бензинае, мотори 6 литре, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд нахадва хайр чанд ҷош хали сарафина кор дорад. бо хай ҳамаша ҳанин хада мегирем. нархи мошина мегӯяд 16 000 мегӯем. камтар арзон мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нашуд ҳуҷҷатош ягон чиз гуфтагӣ нест. мумкин ки бучтаге, мумкин ки дор ҳанин хада гирем. то фақат харидорӣ кан карда илтимос беҳуда акара нороҳат накунем. мошин кор дорад ва расход дорад. 16 000 сомон дар ноҳияи Хуросон. рақамошо мегафон аст. шахсоне ки мехарен кан кардани харидоро марамат дига маълумоти пурраша худтон гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 2106 мошини советский молодёжный соли 46 1999 ҳастае ки сӯзишвориш бензинае, мотори 6 литре, коробка механикае. дӯстон аз мошин агар шумо хоҳед соз мекунед, хоҳед запчастам метия мегӯяд матаасад ки кузову моторш мегӯяд сода дӯстон барои запчаст, яъне ки телеком мегӯяд запчаст мегӯяд мефурӯшем. сайсиянаш мегӯяд сода аст. мошин мегӯяд аки хай кор дорад инсоф хоҳед соз мекунед, хоҳед барои запчаст. нархи мошин 5000 сомон. бо мумкин арзон ва савдо мешавад. мошин дар шаҳраки ноҳияи Исфара тарафи Хуҷанд. рақамҳои тисели соҳибшон мондагӣ. яке мон буду кадомтон ки дар кор бошад барои запчаст, барои ягон чи дига ина занг заре қадчон договор ва муомила гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае дӯстон. Mercedes-Benz C-класс сечка объёмный. соли 46 1998 астае ки сӯзишвориш газ бензинае, мотори 8 литре, коробка механика, сайсияни мошин мегӯяд нахадвае. бо хай рафта мебинед. сони азиз документош мегӯяд бучдаги астае. мотор коробка мегӯяд 100% даги пӯшидаги надора мегӯяд. сони азиз чашкаош мегӯяд соз краскаш нав, 4 балон нав, хадавои 70%. нархи мошина мегӯяд 46 000 мегӯем. боз савдо мегӯяд мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хай ҳуҷҷатша мекардем хитон. нархи мошин 46 та муомила савдош дар назди капоти мошина. рақамҳои мегафонии соҳибшон мондагӣ астае. ягон саволтон боша, агар ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмидан, ина марҳамат занг зада маълумоти пурраниша хитон гирем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астае Daewoo Nexus светои сурх. соли 46 2002 сол астае ки сӯзишвориш газ бензинае, мотори 6 литре, коробка механикаи мошин мегӯяд нахадваи мошин хато накунем узбекия дӯстони азиз. вариантҳои алиши ба тикокатӣ. нархи мошин дӯстони азиз ҳамагӣ 5000 сомон. ака узбекишай мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. рости гап мошин савдо шудагӣ ҳаста ё нест намедонам, барои ки мошина дар чанд ҷоша дар реклама мондагӣ буданд соҳибшон. рақамошон мақсад ки мондагия фақат илтимос харидорӣ кан кардна. дига ягон дирам арзон намешавад. дӯстони азиз мошин хай расход бо дорад. илтимос мегӯяд фақат харидор беҳуда мегӯяд занг назанед. марамат одаме ки мехарен тамос кунед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. бояд тайга астае дӯстон ки Mercedes-Benz C-класс сечка бо нархи арзон срочна. соли 46 1994 астае ки сӯзишвориш газ бензинае, мотори 8 литре, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 электропакет дошта, люк дошта, документ мегӯяд қатъи утулуш ҳастае. балон 70% дӯстони азиз комплект астае, элегант. нархи мошин 33 000 сомон, ягон сум муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз. ба телефон мегӯяд савдо накунед, омода мегӯяд мошина аз пеш бинем. мошин хай нархш арзанда, бо ай нарх муомила савдо ҳам дошта. ина марамат шахсоне ки мехарен занг занем. ва одамое ки хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯш дорен, хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои болобда
885 1220 WhatsApp, имо, Telegram, чизе ки барои фурӯш бошад, хонаи, заминаи, квартираи великаи, тахтаи, алафаи рӯйкаи реклама мекунем. Ин буд навори имрӯзаи мо.